салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, ҳамаатонро хушомадед мегӯям ба канали худ. имрӯз мехостам оиди мавзӯи аккузатив бо шумо каме суҳбат кунам. Аккузатив дуюмин падеж баъд аз номинатив дар забони олмонӣ мебошад. исм дар падежи аккузатив ба саволҳои вен, киро, вас, чӣ ё чиро ҷавоб мешавад. дар дарси аввал вақти исмро ба шумо фаҳмонда будам, дар он ҷо гуфта будам, ки исм чӣ дар забони тоҷикӣ ва чӣ дар забони олмонӣ ифодакунандаи ашё ва шахс буда ба саволҳои вер, кӣ, киҳо ё вас, чӣ, чиҳо ҷавоб мешавад. Яъне бо вер мо шахсонро суол мекунем ва бо вас ашёҳоро ё ҳайвонотро. Инак номинатив падежи якум дар забони олмонӣ мебошад ва ҷонишинҳои суолии вер, вас ҷонишинҳои суолии номинатив мебошад. Яъне ба номинатив ҷонишинҳои саволии вер, вас ва ба аккузатив ҷонишинҳои саволии вен, вас тааллуқ доранд. Инак ба таблица менигарем. Чуноне ки мебинем, яъне дар номинатив мо бо шумо аллакай гузаштем артиклҳои муайянӣ, номуайянӣ, ҷонишинҳои ишоратӣ, ҷонишинҳои соҳибӣ ва онро дида баромада будем, ки чӣ гуна мешаванд. Яъне ҷинси мардона дер, ҷинси занона ди, миёна даст ва шакли ҷамъ ди мешавад. Инак дар аккузатив бошад, ин артиклҳои муайянӣ, номуайянӣ, ҷонишинҳои ишоратӣ ё ин ки ҷонишинҳои соҳибӣ бошанд, инҳо айнан ба монанди номинатив мебошанд, яъне монанд аст, 90% монанд аст, ба ғайр аз ҷинси мардона. Ҷинси мардона яъне новобаста аз он ки мақсад ҷонишини соҳибӣ аст ё ишоратӣ ё артикли номуайянӣ, онҳо ба худ пасванди н мегиранд. Танҳо ҷинси мардона иваз мешавад ва артикли низ ден мешавад. Дигар мондагӣ мақсад ҷинсиятҳо иваз намешаванд. ди меистад, даст меистад, шакли ҷамъ ди меистад. Яъне танҳо ҷинси мардона иваз мешавад дар аккузатив. Яъне аз ин бармеояд, агар исм дар ҷумла ба суолҳои вен ё вас, киро ё чӣ, чиро ҷавоб шавад, артиклҳои ё ҷонишинҳои соҳибӣ ё ҷонишинҳои ишоратӣ ё артиклҳои номуайянӣ низ мувофиқи аккузатив иваз мешавад. Яъне ҳамин ба монанде ки дар таблица оварда шудааст, иваз мешаванд. Мисол: ман мошинро мебинам. Яъне суол мекунем: чиро мебинам? Вас sehe ich? ё киро мебинам? Ягон шахс бошад агар. Яъне ба забони олмонӣ ich sehe den Wagen. Яъне der Wagen дар номинатив аст, яъне чӣ, мошин. Дар ин ҳолат мебинам, чиро мебинам? Яъне мошинро мебинам. Дар забони тоҷикӣ мақсад мо падеж ки надорем, онро бандаку пешванду инҳо ин нақшро мебозанд. Дар забони олмонӣ бошад, исмҳо дар забони олмонӣ ба ғайр аз баъзе истисно бандаки падежӣ надоранд. Барои ҳамин артикл ҳамчун нишондиҳандаи падеж истифода мешавад. Мисоли навбатӣ: ман донишҷӯ духтарро мебинам. Ich sehe die Studentin. Яъне суол мекунем: киро мебинам? Wen sehe ich? Die Studentin. Яъне ди дар чӣ дар падежи номинатив, чӣ дар падежи аккузатив ди меистад. Ё ich sehe das Kind. Wen sehe ich? Киро мебинам? Кӯдакро мебинам. Яъне das Kind дар номинатив низ das Kind аст ва дар аккузатив низ das Kind аст. Яъне ман кӯдакро мебинам. Ё ки ich lese, ман мехонам. Чиро мехонам? Киро мехонам? Die Bücher.
ман китобҳоро мехонам. Яъне нигоҳ мекунем шакли ҷамъ дар аккузатив низ ди меистад. Ягона чизе ки иваз мешавад ҷинси мардона аст. ва инчунин бояд қайд кард, ки аксарияти феълҳо дар забони олмонӣ баъди худ аккузатив талаб мекунанд. Яъне қариб ки 80 ё шояд зиёдтар ҳамин феълҳои дар забони олмонӣ бо аккузатив кор мекунанд. Мана мисол: хурдан, чиро хурдан ё киро хурдан саволҳои аккузатив аст, яъне вен ё вас. Интизор шудан, киро интизор шудан, чиро интизор шудан, ё навиштан, киро навиштан, чиро навиштан. пухтан, киро пухтан, чиро пухтан, ё харидан ва мисоли инҳо. мисол якчанд мисол мебурем. Карим хона мехарад. чиро мехарад? Хонаро мехарад. Яъне Карим kauft das Haus. Яъне das Haus-и мо чӣ дар номинатив, чӣ дар аккузатив иваз намешавад. Аз ҳамин лиҳоз, яъне вақте ки чиро мехарад мегӯем das Haus мегӯем. ё ман собун мехарам. Ich kaufe die Seife. Яъне die Seife дар аккузатив нигоҳ мекунем ди мо ди истодааст, яъне иваз намешавад. ё ки ich schreibe den Brief. ман нома менависам. яъне чиро менависам? Номаро менависам. дар аккузатив мақсад der Brief-и мо den Brief шуд, яъне der ба den мубаддал гашт. ва бисёр донишҷӯён мушкилӣ мекашанд оиди фарқияти аккузатив ва номинатив, гарчанде ҳарду ба саволи васф ҷавоб мешавад. инак мехостам як каме равшанӣ андозам. дар аккузатив дар аксари ҳолат одатан як шахс ё ашё ягон амалро нисбати ягон шахс ё ашёи дигар мекунад. мисол: Der Panzer schießt den Wagen. яъне дар ин ҷо нигоҳ мекунем, яъне ашё пансер танк мошинро мепаронад. яъне чӣ мепаронад? Der Panzer, яъне номинатив. вас, яъне ҳамин ашёи пансер нисбати ашёи дигарии ваген амалро ба иҷрои оварда истодааст, яъне мепаронад. ё ин ки мисоли навбатӣ: Du kaufst das Buch. яъне дар ин ҷо шахс амали худро нисбати ашё карда истодааст, яъне китобро харида истодааст. ё ин ки Зарина kauft das Gebäck. яъне ки шахс нисбати ашё, яъне Зарина нисбати Gebäck печенӣ, яъне Зарина печенӣ мехарад, амалро иҷро карда истодааст. ё ин ки баръакс шуданашро метавонад, яъне ашё нисбати шахс ягон корро кунад. яъне Die Schere schneidet meine Haare. яъне қайчи мӯҳои манро мебурад. яъне дар ин ҷо мӯйҳо дар шакли ҷамъ истодааст. аз ин лиҳоз ҷонишини соҳибӣ низ дар шакли ҷамъ меистад. Meine Haare. якчанд мисоли дигар: Ich liebe seinen Vater. ман падари вайро дӯст медорам. яъне вайнаю вайро. Seinen аҳамияти der Vater ҷонишини соҳибӣ низ дар аккузатив гузоштем. Seinen seinen шуд. Kauft meinen Computer nicht. яъне ӯ компютери манро намехарад. аз они киро? аз они манро. яъне як шахс нисбати як ашё ягон амалро иҷро кард. давоми мавзӯъ дар дарси навбатӣ. хонаободу сарбаланд бошед. Чус.